салому алайкум дӯстони азиз ва касоне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Дар навори навбатии мо боз як гили дигар бо валик веранта гил задан дар кораи где-то 70 сантиметри веран краскаи маслини сафед задагӣ ва круг веран мо краскаи маслини сафед задагӣ болоша гил мезанем. дӯстони азиз, видеонавори моро то охира тамошо кунед ва дастгирра фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии моай. инак сар мекунем гилзанира. ина бародаро мо гил задистем свети шоколад ниқати се видео кааги пешкаши мо гардондагӣ будем. баъзе бародарон нависонданд ки раднои ҳами света лишка намешава, мигӯяд ба ягон свети дига бизанӣ. инак барои шумо бо свети сиёҳ задистем игла. ба кадом свети вибр кунанд дӯстон, мо ҳамун свет хати игла мезанем. зависаи клен мекунад хонадор. ина мо гилзаниро тамом кем. метавонен тамошо кунен ва фикрақидаи хитона дар комментария бинависонен ва касоне дар ҳамин намуди ремонт маъқулай метавонанд дар номеромон занг зананд. номеро дар поёни видео мондагиай. дар имо ватсапам нависонанд. ашёти нарх навош чақчақ мекунем. паноҳи ҳаматон ба худо дӯстон. то видеои ояндара дар паноҳи аллоҳ бошед.